ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои дизайнерскиро нишон диҳам. дар инҷа ҳам доингастай, ҳам дубайски. нархошона мефаҳмонам. рақамҳои ватсапи мо ҳастай дар рӯи экран. шумо метавонед нависед ё ин ки голос равон кунед. албатта ман ба шумо бо мефаҳмонам доставкара. доставка ҳозирашта фақат дар дохили Тоҷикистонай. ина марҳамат инамино 140 сомон нархи донашай. Иё доингои 1 сортан. Виде? Беҳад фасон. баъд бо 150 сомона чӣ дорем дубайски. Инаминои кадомиша мебинед. Сангошон тоза хчонам ва ёи қиматиян, доингои қиматиян. Либосаш 140 сомон, 150 сомон, 140 сомон ам хеле нархошон марҳамат. Бинед, ино дубайскиян. Дубайскиёш бошад 150 сомон. Инамино ҳамаш дубайскиян. Як либосаш 150. Марҳамат. Немгул хушрӯ. Ана иниш бошад доингай 140 сомон. Фисташковый цвет. И тарафаш ҳамаш дубайския 150 сомона. Навистан духтарако ки хеле шид сангои дизайни дубайски ё доинга ба навор гирифтагӣ набудед. Барои ҳавай ҳам имрӯз ман амхе мақсад гузоштам ки шумо да ба навор гирифта нишон диҳам. Набинед. Ами гуло хушрӯ, гулои туркӣ, рангошон ам бинед чӣ рангои фасон. дӯстони азиз, ана марҳамат тамошо кунед. Ино чӣ хушрӯ, ино нав омадагиан дубайски атлас нусхо, ино нусхои туркиян. Ҳозир дар дубайски омадаи. Се ранг дорад, а? Се ранг дора. Се ранг дора дӯстони азиз. Бинед 170 сомон. беҳад хушрӯ, нархи донаша 170. Касе офтоб мегира бо арзон меша. Аз ин медонед санги кам зада будан арзонтар буд. ҳози бошад и дафъаш фақат санги бисёр задаган, ҳама ҷушта задаган сангош 170 сомони нархи донашай. Марҳамат, бинед. ҳозир бо дига вайша нишон метиҳем. ина диде чӣ хушрӯ. се ранг. донада 170. агар ки гуфуратона махқултон шида бошад нависе. беҳад хушрӯ нусхаш. ҳам фиолетовиш, ҳам кабутош ва ҳам анами горчичный цветаш. анаиам 150 сомона дӯстони азиз. анаин детаи ки озин нишон додам атласиё ё 170. инош боша 150 сомон. хулоса бинед чӣ фасон. ина кадомиш ки дар кор бошад нависед. ина қисми болорам тамошо кунед. ҳамаш дубайскиян дизайн 150 сомон нархи 3 метраш. анаи бошад дӯстони азиз 140 сомон доингай. анаинам доингай 140 сомон. инош бошад дубайски. дубайски 150 сомон. санги дизайниш, сангои тозаш. анаи тарафта бошад доинго 140 сомони. гулкалон. касе гулкалон да дар курайша. ина бине. иш 140 сомон. хулоса ҳамин қадар гулои хушрӯ, гулои фасон. ина марҳамат. иям санги дизайнай. глинав. не чӣ сангошон пурраяй. анаи доинга 140 сомон. иш 150, иш 140 сомон. анаи чӣ материал бошад? ози май ранг мекунам. бо барои шумо мефаҳмонам. беҳад материали хушрӯ. гулош блеск дора. гулош худаш ранги медонед гирбишим бар инаи материал. и медонед дар хотир дошта бошед 250 сомона ангоркош буд дар зимистон. ино бошад паплиниш омадагиай. паплина вели медонед хеле камакак шохтаракай ранги гирбишим барин.
180 сомон як либосш некам хушру. Анаям ягу 150 сомон дизайн. Дубайский буд. Анаинаш 100. Инам дош 150 сомон. Ана хел сесанго аст. Сесангора видеои оянда да бо нишон метиям. Боқи саломат бошед дӯстони азиз. Хайр.